ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам ба якчанд подписчик ба саволошон, ба дархостошон ҷавоб гардонам ки дар бораи пардаҳои тайёра, ки бисёриҳо мепурсанд ки пардаҳои тайёра ба навор гиред. тамошобинони азиз, агар шумо пардаҳое ки мисол чанд қабата буданд, ҳамун чизоро дар назар дошта бошед ва ё ҳозир нестанд, ҳозир фақат анамин вақте ки дуконаи пардафурӯшӣ медроед, фақат анамин пардаҳои анамин метракӣ ҳаст. инора гирифта анамин вақте ки шумо харидед, кадом листе ки хоҳед интихоб мекунед, турша интихоб мекунед. ҳамиҷа дузанда доранд, ино калцо мезананд, метиянд. тамом, ҳозир фақат ҳамин хеле пардаҳо ҳаст. тайёр дигар хелош нест. тамошобинони азиз, дар дуконои пардафурӯшӣ пардаҳо ҳар хелаянд. мисол листошон аз анамин 15 сомону 20 сомона сар карда то 150-170 сомонара ҳаст як метрш. вобаста ба анамин хости дилтон, вобаста мисол ба анамин бюджет, метавонед ки амин пардаи дилхоҳтона интихоб кунед, турша интихоб кунед ва ино анамин агар шумо тонед, агар хоҳед дар анамин дуконшон ба дузанда метиянд, ҳисоб мекунанд, амун чанд калцо мерава, чӣ қадар римен мерава, ҳисоб китоб карда ба шумо мефаҳмонанд. барои аввай ман хостам ба шумо пешниҳод кунам, ҳозир фақат дар баъзе турҳо ҳозир ман шумода пардаи тайёршам нишон метиҳам, дар баъзе турҳо шапка мемонанд. ҳозир ман шапкашам нишон метиҳам чӣ хелеай. анаи турҳоро боша ман нархоша дар видеоҳои пешина гуфта будам. шумо метавонед ки омада бо худтон бинед. ин навора ман ҳозир видеора аз корвон, аз 4 дарвоза охирон рият ба навор гирифтагиям. бинед чӣ хеле интихоби пардаҳошон зиёдай. мақсади ман ҳамин фаҳмондан ба подписчиконе ки пурсон шуда буданд дар бораи пардаҳои тайёра нишон додан. ҳамин чизора тамошобинони азиз ман пешниҳод кардам. на марҳамат, бинед иҷада фақат интихоб мекунӣ, калцо мезананд, метиянд, тамом. ана ин намуд шапка дора ки аз анамин листе ки шумо мехаред барои парда, аз анамун материал тайёр мешава. ин шапка мисол 3 метраш 80 сомонай, агар шумо 4 метра гиред бо вай қиматтарай. шапкара вобаста ба анамин тур интихоб мекунӣ. ина иҷада бинед, ҳамроҳи шапкаш мондагӣ ҳастанд. ина бинед, пардора бинед, инаш 250 сом, иш 350 сом. инаи хамелеон ҳамроҳи шапкаш, вале листош 1 метрияй, туруш прастояй, одияни хитоияй. анаи хурем султоныш боша 450 сомонай, туруш ира ваяй, одияй, тури хитоияй. ана агар ки шумо харидорӣ кардан хоҳед, шумо метавонед туршай дигаргун кунед, метавонед тури 3 метра, не тури мисол 6 метра бигиред, агар трезои калон дошта бошед, ё 4 метра бигиред. агар шумо шапкаи ҳамина харидан хоҳед, шапкошон чӣ хеле гуфтам ҷудогуна фурӯхта мешава. ҳанамин қадар пардаи тайёрай. тамом дӯстони азиз. дигар ягон намуди дигар ма чанд дукона дидам нест. агар ки бо дар оянда бошад, ман боз мебинам ва баъдан ба навор гирифта ба шумо пешниҳод мекунам. дӯстони азиз, ман мехоҳам дар имрӯза видео ба шумо якчанд анамин кардигану жимпирои туркиро пешниҳод кунам. ана ин намудо 160 сомонӣ туркиян, вале тунукан. ана марҳамат тамошо кунед чанд рангша дора. як чиз дигар ки ҳозир анамин чанд видеое ки ман пешниҳод мекунам барои шумо, либоса, жимпир, ино ҳамаша ман аз 4 дарвозаи корвон, тарафи элегант, 3 рият ба навор гирифтагиям. шумо метавонед ки омада худтонам, касое ки дар тоҷикистонанд, метавонанд омада худчонам бинанд нархи навора ва аз анамин нархҳое ки ҳаст бо иҷа бозора мисол нархи наво карда, шояд 10 сум 20 сум арзон карда харидорӣ намоянд. марҳамат.
خیلی که در ویدیو هم گپ میزنم و باز تکرار میکنم که مقصد ما به شما تقریبا گفتنی نرخ. اینا ببینید، این نمود ویتریفکو 250 سومونی. از این چند نمود رنگ داره. این فصلش هم دیگر ترکه. اینا ببینید 250 سومون این نمود ویتریفکو. размерашон то размери 50 доранд. аз размери 50 калон надоранд. тамошобинони азиз, айни замон ҳози ки вай навсаш дистай сезон барои мо боз дигар борои нав ки омад бо мо омада ба навор гирифта шумода пешниҳод мекунам. бинед рангои хушрӯ дорад. 290 сомонӣ. тамошобинони азиз, анамин намуд двойко ҳастай. ино кардиганои туркиян ҳамроҳи анамин куртои дарози лапша. куртоошон ҳам ҳаст варадникдор, яъне вадаласка, бо ҳам ҳаст пешаш ваяй лодочкае. кадом фасоне ки ба шумо писандай, кадом моделе ки шумо мехоҳед, 290 сомонӣ. ина марҳамат биёед нарх наво када баъдан харидорӣ кунед. безрукавкош ҳам ҳастай, иноям ҳамин нархам. бинед беҳад хушрӯвай дарози хушрӯван. шумо вақте бо иноро аз наздик мебинед, боварӣ дорам ки писандтон мегарда. ана ин намуд жимпирои дароз, иноям 290 сомонӣ. иноям туркиян. бинед и анами бофти калонтар ҷада бо анаи сохтуш ҳастай. наи моделиш иш бо нисбатан ба вай дарозай. на марҳамат рангошон ино размер надоранд. ино безразмерниян. агар хато накунам безразмерниян. набинед бофти анамихе калон. остиношо набинед чихе хушрӯ духтагиян. оз дигар намудошам аст. ма пешниҳод мекунам ҳамаи ҳами жимпирои дарозе ки ози ман нишон додистам, ино ҳамаш дӯстони азиз як фирмаян, як фирмаи туркӣ ва нархошам як хелаян. набинед и бофчам бисёр хушрӯ. рангошам бисёр рангои зебанда барои бонувони мо. инчунин ин тарафа бинед, инош дарози то замин чихеле мегӯянд. чанд ранг дора. бофтушам бофти аҷоиб зебо. на ба касе писанд омада боша, худаш метавона ки мисол дар Тоҷикистон боша, омада бубина аз наздик, нарху наво куна ва баъдан харидорӣ намояд. тамошобинони азиз, дар иҷа бурукҳои ҷинса пирсон шуда буданд. ана бурукҳои ҷинс бинед 80 сум, 90 сум, 100 сум. ҳар хелая иҷа ҳам пасаткаи баланд дора, ҳам галифе ҳастай, ҳам бойфренд ҳастай. ҳар намуд буруке ки шумо хоҳед, бурукҳои ҷинс шумо дар иҷа пайдо карда метавонед ва нархошон анамин аз 80, 90, 100 сомон оғоз меёбам. нархошон ҳамхе нархоян. ҷада ман мехоҳам шумода бо спортивкора нишон тиҳам. тройкора марҳамат тамошо кунед. аз ин чанд ранг доранд. туркиян. ино 220 сомонӣ. тройкаи туркӣ. баъд озир бо дарозош ҳастай. аз дарозома шумода пешниҳод кардан мехоҳам. ана бинед бардови дора, сиё дора, ҳамроҳи бурукуш. иш 280 сомон. иям тройкаяй. футболкаш калтаяй. ай вайш спортивкаи болош боша. дарози хушрӯ туникаяй. ана бинед ду ранг дора. 280 сомон. вайошон размерашон то размери 50ай. иҷада ана ин намуд 160 сомона спортивкаяй. калта вилюри туркӣ 160 сомон. рангаш коричневӣ, размераш то размери 50. иҷа бо туникоҳо ҳастанд. туникоҳо ҳам то размери 46ай. анами бофтуш набинед. дар бозор интихоб хеле васеъ. тамошобинони азиз,
ана ин амуд куртаи джинса ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам. ин 200 сомонаи туркӣ тоза, баъд размерҳои калон дора. иҷада дӯстони азиз анаи хе двойкоҳо ҳастай 220 сомонӣ, двойкоҳои бишкекай ино бо ҳастанд. Тамошобинони азиз, аз вайш ӯзбекистонош шояд ки 150 сомон боша дар бозор. Рости гап имсола нархама намедонам ӯзбекистона ва ёша истеҳсоли анамин намуд двойкоша, вале аз бишкек 220 сомон бо арзон мешавад. хеле ки гуфтам, бо такрор мекунам, бозорай иҷа омада бо шумо метавонед ки пирсон шавед, мисол аз чанд нуқтаи савдо ва нархи наво карда аз ягон ҷо бо нархи дилхоҳтон харидорӣ кунед. иҷада суртико ҳастай анамин намудо 200 сомониян. ино истеҳсоли бишкек бинед барои ҳами тирамоҳ бисёрам хушрӯ. ана марҳамат двойкои туркӣ бо ҳаст, ино 260 сомонӣ дарозан ё двойкаян. баъд куртош ҳаста 190 сомонӣ, курта туника гӯем мешава. ихдаш тоқаяи туникош 190 сомон. ина марҳамат дарозан ёям. материалошон хушрӯвай, пад намезананд, вале начост надоранд, тиниктаракан. ина марҳамат. озибо мехоҳам тамошобинони азиз анами костюмои ҷинси ва аз стили оверсайза шумода нишон тиҳам. бинед ози духтарако бисёр аз анамино истифода мебаранд. анамин костюмо 180 190 ҳамхе нархҳояй дар бозор. ана иҷа боша 270 сомона. и оверсайз кожинко, яъне касухаҳо ҳаст. бисёрам хушрӯ, материалаш зур, 270 сомон. метавонед ки бо арзон карда харидорӣ намоед. ана бинед, ана ёям ваяй куртаи тоқаяй, ана инамудуш ҳастай туркиян, дарози тозамин нест некем 180 сомон. ино аз зону поён меистанд. ино материалошон нағзай дӯстони азиз. бори дигар такрор мекунам ки пад намезананд. инчунин дар инҷа 155 сомона. истеҳсоли хитой. анамин намуд туникои беҳад зебо ҳаст, бофтагӣ. ино ваян безразмерниян, бисёр рангҳои хушрӯви ҳар хела, рангҳои ҷолиб. ина бинед, чӣ хеле ки ма гуфтам, ино ҳамаш ҳами борое ки ма ба навор гирифтагиям дар имрӯза видео ҳамаш аз 4 дарвозаи Корвон тарафи Элегант 3 рият. ҳамино ҳамаш аз анамин рият ба навор гирифта шудагиай. касое ки дар Тоҷикистонед омада боз аз наздик бинед ва нархи наво карда сипас харидорӣ намоед. иҷада бо бинед ҳар хела туникоҳо ҳастай. туникои калтатараш 145 сомонай. ана инош боша 90 сомонӣ, инош тиникай алакай. баъд анаи костюмо ҳастай 160 сомонӣ, клеткагиё кардиган боре. ина бинед. хулоса дӯстони азиз, сарбаланду